باشا درچه بجومه کده مرا زیخ نکنم گفته کسان شا بجومه کده دختره کسالی رگو DJ Rahmatullah суки сар занги телефоня ке хабари нохишки ҷодаи бихебиё арусат рафтае ҳишаш нафаҳмидам шӯхӣ дорен яке телефона киштам бидав тарафи хонашон ба дасту рӯи ношушта чашмои пурайнам дасту поам даларза рафтум успедиш накардам уже бурдам беморхона мепурсим айшиносош меган яке мазаш гирех мепурсим мемардам охи ба диққатим фаҳмонед чӣ гапа эҷа яке айма бурдастен ҷонма давидим марам ай пӯшон тарафи беморхона дию меташаким палата ҳама ҷамайда гирдиш мара фаҳмонед нохие чӣ ба гирифтес нафасаш ҳама хапа ҳечӣ намега яке қапидак даст ма гуфт зиқ наша яке камтара гирех мазаи ма нафас кашиш қиинтар шид бировар дармон калидор духтуро давода дорандум бадим кадеста укол сара биқабдод бизоо чашам мепурсим намега холаҷон фаҳмонед нохи чӣ гап шидестаида иҷа ҳама хапа яке омад духтур гирифтак маскаша гуфт чанқа ҳаракат кардем неки ай даст додемша не ихе наген духтур ба худо дуруғу мегем ба худо унамурдаи камара натарсоне яке ҳамаша фаҳмондан дарча ба ҷо мекадай мара зиқ накунам гуфта касалша ба ҷо мекадай духтара касали рагу умри кӯтоҳ дошта буда э худо чӣ шидеса ай уда мегирифт ҷон ма боварим наёмадесай наход ки ту мурда бошӣ биё бихе натарсон ма намемонам зиқ шави ҳама вақт барот мешам намемонам тоқа бошӣ биё бирем прагулка илтимос пир накун ба ёшим биё шӯхиёта баска аякл берун шидестам биё бирем натарсон ма биё бирем аиҷа дастота битемада меқапум дастош яхай ранг рӯш сабсафеда да чеҳраш ранг намондай не ихе намешава мара ту тоқа намо ваъда дода бидӣ мерасонам ба ҳама орзуода ки туймон чӣ мешава холаҷон чӣ бахапен ба чашмои гирён мегам марам намехостам ихе бояд туи мо мешида бояд туи калон мешид бояд ҳама рақсу бозӣ мекард ҳама хирсан мешид табари хидм медидимуш бояд ма арусма ба орзуом нарасидам бемаъно шидак рӯзмам намехоҳам и дунёра агар ӯ қатим набоша намехом зиндагира агар ӯ зинда набоша ҳаёти ма ҳаму буҷон ма метум барои ӯ ма ба хотири ӯ шида дунёра мекунам падур саҳар мехезан доду фиғоно чай бача гирёнай тагидом дарахти пастак бача дадоровезонай